Салом, духтаракҳои аҳли гурӯҳ. Духтарои хушрӯ, озима шумода дар ҳамин материал киртаи тоҷикӣ ки китф надорад, худаш сар мешава, ҳамаш дар якҷоягӣ, ай бараш эзор. Ози ҳам як пора мекунам, дар дунуш меркагириша ва қолапша мекашам. Духтаро бо диққат гӯш кунед, осон карда мефаҳмонам ки чӣ хел пора кардан дар кор, чӣ хел размершад якҷо чин карда гирифтан дар кора. Духтаро, ин материал 3 метр поплин. Хай дар об ки шуштем, худаш бо медроя. Чанд қад ҳаст ҳамун қадаш. 3 метра диққада кардагим, ба бо диққада 4 қад кардагим. Мана ин тарафи нобуридаш. Мана духтаро. Ин тарафаш боша. Мана тарафи бридагиш 4 қад айна, 4 тай. Ана духтаро вақте ки гилаш ҳамаш як тараф боша, шумо хел диққада намекунен. Ай боло ду тақсим мекунен, гилора ҳамаша як равиш қатӣ мемонен, ба пора мекунен. И ҳозир гили аралашаки ҳасте, барои ки ман диққат кардам. Ҳоҷат ба тарафи усу гардондан надорад духтаро. Духтарои аҳли гурӯҳ, ман дар болои материал ман ҳама ҳамин размероша кашидам. Манам хел кашидагӣ шид. Ҳозир ҳама киртаи осондуз, осонпоракун ҳамяй. И ягон мисол ҷои секрет гуфтани гапҳо ҷои махфӣ надора. Асос и кирта бояд дар таи каш манам ай баландии сина чанде гирифтем, бояд анаҷаш кушодак биёяд, иҷаш бояд рост биёяд. Хай мо и киртара камтар бо моделировать мекунем, тангтарак мекунем, да биге мешава. Кушоди бад наёяд. Ана ҳозир ман шумода мефаҳмонам ки ҷоша чанд гирифтем. Духтарои аҳли гурӯҳ, манами гардана аввал чен мекунем. Гардана чен мекунем 7 сантиметр, аввал полу гирдак, фақат гардана тоқа мебарем. Дар ин фасон меша гирдак, мешава лодочка, меша гирдаки калон, мешава секунҷа, мешава духтаро дар утюг. Дар ин утюга хича мемонен, мекашен. Баъд ай анамин нук то анамиҷара 28 сантиметр монда, ай тарафи ҳамиҷа поён фуромадам 28 сантиметр дига. Барои обхват груди вай пеши бараш калон нест, қадар поёнам нест. Барои занакҳои калон, бузбалаву пеши барашон калон, шумо ай ҳамиҷа баландии синаша ёвен чанда, баъд ай рости ҳамиҷа обхват грудиша ёвен. Ана вақте ки 28 сантиметр иҷа гирифтем, поён фуровардем, ана манамиҷа мешава. Таи каша дена? Анамиҷа то анамиҷара хат кашидагим 27 сантиметр. 27 сантиметр манам хе гирдшакл омадам. Мешава ки ай рости ҳамиҷаам гирдшакл равем. Вақте ки киртатон тангтар хоҳем, мисол ай баландӣ мерен. Ҳозираш ман кушодтарак гирифтам, ҳамиҷара. Манам ҷара 3 сантиметри туғри мемонем, манам хе хати каҷала диде поён фуромадагӣ, манам хел мекашем. Дани осин чанде ки маъқултон бошад духтаро, 20 сантиметр мемонем, 22 сантиметр, баъд манам хе хаттона мекашем. Метавонен ин хатта даже ростак ихе карда даҳани остинша майдатар кунен. Баъд ана духтаро анаи дирни кашидагӣ вақте ки мон хе биридем, анамиҷа зиётӣ мекунад. Диден амиҷа зиётияй. Иҷа ки зиётӣ кард, эзор меша. Просто эзор бараш дарздор мебиёна. Болоша бурга рост мекунем, баландии эзор чанде дароз боша, аз таракша мечаспонем. Мана поёнаш ай то чанде ки мисол поён хоҳем, мана хароба кода худаш даже то охира бе аз тарака мешава. Лави домана боша кушодиша чанде ки хоҳем духтаро, чанде 50 сантиметр мемонем, 55 мемонем. Ин ма трапеция мебиёяд. Ростак намераваю, мана рост намебиёяд, трапеция мебиёяд. Ай поён 7 сантиметр монда, манам ҷара полукруг кашидам. Ҳозир духтаро ай рӯи ҳамин кашидагиҳо ман мебарам, бо диққат нигоҳ кунен. Вақти ҷоша чӣ хел духтан дар кор мефаҳмонам, метавонем ки дар як рӯз ай ҳамин кирта мумкин ки як 10 та 20 та бидӯзен. Ай ҳама киртаи осон дӯзай. Ана духтаракҳои аҳли гурӯҳ, чӣ хеле ки кашида будам, ҳамун хел ай рӯи кашидагиҳом пора кардам. Ина бо ҷудошон кардам ки шумо бинен. Манам хел бояд киртаи пора кардагитон бояд анам хел биёяд. Фақат шумо метавонед ки духтаро занакҳои бузбалада нахе таи каша танг накунен, камтар устар мекунен, барои рост так биёяд. И трапеция ондагия как платья мешава. Мана бояд си дига духтаро, духтаракҳое ки бо мехоҳанд ки как вай шава, мисол тангтар биёяд, ранги поёнш ранги юбка биёяд. Манами рости таги синара вақте ки шумо баландии синара ёфтен, ай поёнами сина, нами рости хат кашидагита, метавонем ки духтаро резин часпонем, резина кашида мечаспонем, ба ҳамин таги синада ҷамъшидагӣ мебиёяд. Туғри агар чен кунен, штоб анами киртача ай поёни сина биёяву анами резинка дар болои сина не ай таги сина биёяд, хушрӯ мебиёяд.
ранги платья ин тарафаш ранги юбка мешавад. духтарои аҳли гурӯҳ, ира мо чӣ хел медӯзем? Аввал духтаро пеша кай пиштак ҷудо кунен, яъни монда пеша байнша утюг кунен, байна ёвен духтаро хушрӯа када ҳамҷар утюгати меёвен, утюг мекунен. Баъд аптачка тайёр мекунен, хоҳ гирдак тайёр мекунен, хоҳ лодочка, хоҳ секунҷа ё ки утюг чӣ хеле ки рост мекунем, пеша ки киртара чӣ хеле ки ман нишон дода будам ҳамон хел мечаспонем обработка карда. Баъд сарои китфа монда иша да иш медӯзем. Баъд аптачкаи пиша гарлавинаша брида гарлавинаша мечаспонем. Аввал части боло ҳамара ки часпондем духтаро, баъд лави остинтона диққат мекунен ё парпарак мекунен ё манжет мемонен, фарқ нест. баъде ки тайёр кардем, баъд як лиқ духта манами хел меравен. Дар танаи клен мепӯшонен, мебинен ки ҳамаш соз туғрӣ, ду лавиш кашол нест, лави домаша духта метиҳен духтаро. И ҳамин қадар кор дорад.